насли навраса чандта такаббур беҷо кард хичамало гирифту дарша пӯшиду зино кард ӯ иблисҳоро дида дили мардум аймуло монд ҷавоно кайфӣ шидан духтарак намозша нахон бо як галла даҷолуш дар таги комментум навист бо духтар клип накӯе шайтон як минута ист майла ма бас мекунам неки ти нигоҳшон мекунӣ зару зевар харида ай ҳама паношон мекунӣ е бародари муслим ҷавоб биген дар сухантон охир шумо номарде наида беҳай мурдантон чанд номарданги шумо духтарора айран задан барои нафси бачон духтарора фиреб кадан дар байни рамонданшон маҷбуран роҳи каҷ раванд як хеле шафи танка як хелеш рақоса шаванд е беномус ту марди гап назад ку пешгирӣ ки биё бики баршона қатишон ту зиндагӣ ки ман аз дунёи фонӣ сару зевар нахостам ғаму дарди диламро пеши мардум гузоштам маро дӯсти азизам пеши душман бихандид бо ман ёри азизам пеши мардум биҷангид номусуд мебардора агар недаҳамта пушту ай дурӣ наҷакҷура биё ай пеши бугушту як галла факту далел дар пешит қатор мекуна баланд дига гап наза ӯ тира пазор мекуна мара маҷбур шидам ки ба ҳар роҳи бацум ёвум шеру мусиқӣ сохта дар чашми мардум битовум медонам дар ӯ дунё азоби мо бисёртарай худо моро бубахша дили мо вабше дигарай ҷавонои ҳозира ҳар як кашта ҳаррӯз доранд духтари ҳалол нестай гуфта бош шикоят доранд додаро аввал хитон бас кине най раҳзанира зур мешид агар пацан духтара бинаб бигира и дунёра мо хидмон ҷазир кардем бо менолем е худо мо гумроҳем мо ба ти эҳтиёҷ дорем ҳамаи бандаҳо та ба роҳи рост ҳидоят ки аз хок омадем мерем ҷони маро фидоят ки ман аз дунё